Салому алейкум рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародаро, имрӯз 20 март дар аэропорти Жуковоем. Ани бародаро, ҳамшариё баъзеш 2 сутка, баъзеш 3 сутка шуда ҳамиҷадаанд. Ман нав омадам, рафтанӣ нестам, одам гиселкинӣ омадам. Ами бародаро дар ҳамиҷаан унауҷа шоколадница нархош қимат бисёруш пулошон тамом шудааст. Ай бародарое ки гиселкинӣ мебиён ҳамиҷа Жуковский аэропорт. Касе ки хайр мехоҳад омадан тода, ҳар касе чанд хай метавонад бародар маҷбурӣ неста, ихтиёран бисмилло ба хотири Аллоҳ барои бародаро, барои ҳамшариё. Мисол нони гарм мегира, ов дар корашона ҳатман ҳамн овои 05 хай ягон упаковка, ягон 10 20 пирашки мегира, ягон самбуса мегира, авқот мегира. Желательно бародар чизое боша ки ҳамун мисол тақсим шава, хӯрда шава. Тим более ҳозир дар ин рӯи замину ҳама ҷо медонед ки касалиҳо рафсода, и мисол вирусо. Бародаро ҳамун авқоту овшон дар ҳаминҷа дар коранд. Касе ки мебиёяд авқот биёра барои бародаро, иншаалло ов дар корай, нон дар корай. Аллоҳ ай ҳамаи мои шумо розӣ боша. И рӯзҳо ҳам мегузаранд иншаалло. Ина пасол омасодай бояд самолёт ташкил шава, аэропорт алҳамдулилла ай Дамадедов дина рафтай. Дина ин бародаро да ҳамин Жуковския директори аэропортуш авқоту ову нон овардай миннатдорӣ карданд. Барои ин бародарое ки мебиёяд касе, шумо ҳам иншаалло як камками ғайрат кине. Аллоҳ ҳамаи шуморо ҷазои хайр диҳад.